раёсати корҳои дохилии вилояти хатлон рӯзи с1 май соли 2024 дар бораи як қиссаи ошиқона дар шаҳри кӯлоб хабар дод ки дар ниҳоят бо ҷангу ҷанҷол ва аз қабати панҷуми бино афтидани машуқаӣ аз марди ошиқаш норозӣ шудааст милисия гуфт наворе дар шабакаҳои иҷтимоӣ пан гардида оид ба ҳодисаи зане ки аз ошонаи панҷуми бинои истиқоматӣ дар шаҳри кӯлоб ба поён афтидааст аз тарафи прокуратураи шаҳри кӯлоб мавриди санҷиш қарор дода шуд ва дар натиҷа муаян гардид ки 24 می ماه 2024 ساعت 11 و 15 دقیقه حکایت موی رجبلی سال 1999 زوده نویه شمسدین شوین موفقتا استقامت کننده شهر کولوب از سبب به میون اومدن مناقشه و, و با مقصد توسط تعدید مویل نمودن به تامین مویلوی خود به خانه مرد و شورای ساکن شهر کولوب که قبلا با وی رابطه عاشقانه داشت رفته است ولی نمبرده رو پیدا نکرده است сипас бо мақсади тарсондани ошиқи собиқаш ҳикоятмои раҷабалӣ ба лаби терезияи роҳрави ошёнаи панҷум баромада пойҳояшро ба қисмати кӯча кашола карда ба он марг занг зад ва талаб намудааст ки ба хонааш баргашта бо уво хӯрад ҳангоми гуфтугӯ ҳикоятмои раҷабалӣ ногаон лағжида ба болои долони ошёнаи якум афтида ҷароати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ шудааст گفته می شود در خبر وزارت کروی داخل افزود در حال وزیر اکوات موی رجبلی تحت نظارت طبیبان قرار داشته وضع سلامتی او از طرف متخصصان سوای تندرستی وزنین ارزوبی کرده می شود سنجش حدیثه مذکور ادامه دارد نزدیکون اکوات و آن مرد اوشقی سابقش برای شهر قضیه دسترس نیستند дар видеои нашршуда дида мешавад ки атрофиён ҳама аз ҳикоятмо дар лаби тиреза истода хоҳиш мекунанд ки беақлӣ накунад ва ба ҷони ҷавони худ ҷабр накунад ҳамчунин дида мешавад ки дар охирин лаҳзаҳои пеш аз афтодан як мард кӯшиш мекунад ки ҳикоятморо ҳангоми афтиданаш аз дастонаш бидорад вале зан чунон зуд аз қамати панҷуми бино сарозер мешавад ки ӯро дошта наметавонад